Ассалому алейкум, духтаракои азиз. Манам имрӯз борома гирифтам. Ман ин плиткашӯяк ба дег сафедкунаки беҳтарин миқати дег сафед карда истодаин. Ин шампуни алои ҳама қадар хушрӯ васта навливеши мӯя барқарор мекунад мӯҳои шикастаги вая. Айнаш газандаги қати крапиви укрепляющий боқувват мекунад. Айна гирифтам. Айна ин барои чизҳои сафед, инаш барои чизҳои ранга. Беҳтарин айна ино 1 килои ин як пачки ин 3 пачки магазинӣ мешавад. Камтаракар меандозед, ҳама чиза хушрӯ аҷоиб тоза кара мешавад. Барои ман доим аз ҳаминҳо мегирам. Баъд ман ин туалет шӯякои беҳтарин ино 5 в 1 ҳамқадр бақувват ки 5 хел чизи намуди тозакунандаe да як ҳамин вай гирифтагӣ беҳтарин. Баъд ман ин крема гирифтам. Ин крем барои доғи рӯю даст барои худам гирифтам. Ина артиклаш озӣ мегӯям духтарако 0587. Ин крема гирифтам. Айнаҳои агар артиклаша пурсин, артикли айнаҳо чанд боша так ҷош невистагӣ амана 321 будааст. Артикли айнаҳо барои чизи рангаш 321. Артикли шампуни газанда 2914. артикли дег сафедкунак артиклашам якбора гӯям ки баъда ватсап мепурсанд чанд гуфта 3119. артикли дег сафедкунак. артикли туалетшӯяк 329 баъд духтаракои азиз манихе шампунои калони хушрӯ ботаника дорад. ино арзон 400 миллиграмм неки ваяш арзон, нархаш арзон. артиклаш 1281. инам беҳтарин шампун. баъд ози манихе витамино бромдаги духтаро беҳтарин. инаш барои худам гирифтам. очищающий. инаш барои бачаҳо витамин барои кӯдако китс нависагиош кӯдакона вай мекунам. бачаҳо бимедиҳам иммунитеташон мустаҳкам мешавад, касал намешаванд доим тез. ин витамин ин ягон зарар надорад. биологически активни добавки ино. артиклаша неки наёфта истодагам. хай бобанд менависам артиклоша. ман ин новинка, ин нав бромадагӣ. ин шампунашам ҳаст. аз ҳамино шампунашам ҳаст, неки ин пена для ванни рангаша иваз мекунад. ҳамин хамелеон барин номаш хамелеон пена меандозед каф мекунад ванна, бачаҳо бозӣ мекунанд. артиклаш 2882. баъд кафкош ранга мешавад барои кӯдакон аст. хеле буда ванна бачаҳо қати бозӣ кунанд. худо хоҳад вай кара видео кара мепартон чӣ хел рангаша иваз мекунад мебинедто. ман ин духтаракои хушрӯ ултра кондитсионер для белья барои ҳамин либос кондитсионер инам ҳамқа беҳтарин 11851. ман бисёр ҳамин барои ҷомашӯӣ чиз мегирам. ин коробки ҳамон ваям крем барои доғи рӯй. манам хе коробкаҳо ба мебиёд духтарако ва чек дорад. вақте ки рафта чиза мегиред чек дорад. чека албатта бояд бинем ки ҳамин чекҳомон чӣ навистагӣ, нархаш чанд суми омадагӣ, чанд суми барои фурӯш, ҳамаш қоидави чекҳомон ба менависад. баъд барои мо равон мекунад. ман ҳамин духтаракои азиз чизҳое ки ман гирифтам, ман бисёри чизҳо ма тоҷикистон равон кардам. ин барои худам чизҳои лозимаи гирифтагӣ барои хона. ман ҳамин кадом чизо маъқул бошад албатта нависед то.